об сарчашмаи ҳаёт аст. аммо на дар ҳама вақт. оби ифлос дорои микробҳое мебошад, ки сабаби хуруҷи бемориҳои сироятӣ аз қабили дарунравӣ, кирми меъдаю рӯда ва гепатити А мегардад. бинобар ин ба саломатии мо оби бехатар зарур аст. кадом вақт об метавонад барои сиҳатии мо бехатар бошад? барои ҷавоб ба ин савол биёед 4 амалро дида мебароем. якум, оё мо аз обе ки бо моддаҳои кимиёвии зарарнок ва ё партовҳои моеъ олуда нашудааст истифода мебарем? дуюм, оё обро аз 3 то 5 дақиқа меҷӯшонем? сеюм, оё зарфи обро бо сарпӯш мепӯшонем? ва ниҳоят, оё мо зарфи обро аз замин боло нигоҳ медорем? агар мо ба ҳамин 4 савол ҷавоби ҳа дода тавонем, пас метавонем бовар ҳосил намоем ки оби истифода кардаи мо барои ҳифзи сиҳатии мо безарар аст. бо доштани оби тоза ва бехатар мо камтар ба бемориҳои сироятӣ гирифтор мешавем. зеро тозагӣ гарави саломатӣ.